иммунизатсия ё худ эмкунӣ яке аз усулҳои асосии пешгирикунанда мебошад ки инсонро аз бемориҳои сироятӣ эмин медорад. эмгузаронии иловагӣ ки барои кӯдакони аз синни 1 то 9 сола муқаррар гардидааст ҷиҳати пешгирии малисҳои сурхчак, гулафшон ва фалаж пешбинӣ шудааст. масъулини шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳияи Шаҳрнав барои дар сатҳи баланд гузарондани маъракаи эмкунии иловагӣ дар баробари нуқтаҳои доимамалкунанда ҳамзамон нуқтаҳои иловагӣ ва гурӯҳҳои мобилӣ ташкил намуданд. имрӯзҳо дар ноҳияи Шаҳрнав низ чун дигар шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурӣ эмгузаронӣ бар зидди бемории фалаҷ дар байни кӯдакони аз 0 то 5 сола идома дорад ки ин даври дуюми ин маърака мебошад. даври якуми ин маърака дар ҳудуди ҷумҳурӣ дар тамоми ҷумҳурӣ аз ҷумла дар ноҳияи мо низ аз санаи 31 май то 5 июн оғоз гардида буд ва шумораи кӯдаконе ки бояд ба эмкунӣ фаро гирифта мешуданд 16892 нафарро ташкил медоданд ки аз ин шумора ҳамаи кӯдакон ба эмкунӣ фаро гирифта шудаанд. дар давраи дуюми эмкунӣ шумораи кӯдаконе ки бояд ба эмкунӣ фаро гирифта шаванд 17172 нафар мебошанд. зарурият ва ҳуқуқи ҳар як кӯдак барои муҳофизат аз бемориҳои сироятӣ бо додани таваҷҷӯҳи махсус ба гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ мебошад. пешравӣ бо муваффақият дар гузарондани чорабиниҳо оид ба мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ бо воситаи иммунизатсия идора мешавад. ҳозир акнун ихле гавзанем ки ман ҳозир дар вақти коронавирус лекин ҳар рӯз гардиши хона ҳастад ки ҳар рӯз дар бораи ки бемориҳои сироятӣ ҳар намудаш мо корҳои профилактикӣ гузаронда истодем. хона ба хона даромада корҳои профилактикӣ карда гузаронда истодем. نه فقط با بیماری فلج، با بیماری کرونا، بیماری‌های درون‌روی، بیماری‌های باتولیزم، بیماری‌های دامنه و هسته‌ای و خطرناک بیماری‌های هسته‌ای و یا یک بار همیشه پیشگیری پروفیلاکتیکی گذرانده استادیم. маълумотҳои ба даст омада нишон медиҳанд ки устувор намудани системаи иммунизатсия масъалаи ҳаётан муҳим ба ҳисоб меравад. зеро саломатии кӯдакон аз хизматрасонии системаи тандурустӣ ки иммунизатсияи бехатар, самарабахш ва камарзишро таъмин мекунад, вобаста мебошад. гузариши Хуршед Алимов, Тоҳир Сулаймонов аз ноҳияи Шаҳри Нав барои барномаи иттилоъотии Навид.